دو تلفنی زوری ردمی 13 پرو و ردمی 13 پرو پلوس. دو تلفنی گیزالای باد برادر عزیز. ҳозир фарқшона гуфтам мегзарем шумода. Чӣ хеле дидесте дизайни ҳардашам бад нест. Уже выбори дизайн дар дасти шумо. Камераошон бародар азиз ай ҳардашам 200 мегапиксел. ҷои зарядкаошон Type C. Ана динамикошон ҳам дар поён ва ҳам дар болои телефон ҷойгир шидаган бародаро. Хоб масъалаи батареяшон аишам 5000 мА, ай дигаришам 5000 ампер. Фарқиятош сар мешавад. Фарқиятош бародар азиз якум ай 13 Pro Plus изогнут экранай. Чӣ хеле дест экранош гаштагӣ зурай ва ай Redmi Note 13 Pro ам бад нест, фақат ҳамворай. Уже усиш на любителя. Масъалаи бистри зарядка ай Redmi 13 Pro Plus 120 ваттай бародаро ва ай Redmi Note 13 Pro 67 ватта. Частота обновления экранаш ай ҳардаш як хелай 120 ГГц аишам 120 ГГц. Яъне ишам плавни хушрӯ кор мекунад, дигаришам плавни хушрӯ кор мекунад. Так, дальше яке ай фарқиятҳои бо беҳтаринаш даия ки 13 Pro Plus бародаро дадри овдохтанаш бироварденаш дальше кор кадаста. Redmi 13 Pro ра дадри овдохте бироварде уже тамом рост усто мере бародар азиз. Барои ҳамин вибр дар дасти шумо. Фарқиятошона гуфтум дар инҷа мебирояд ки Redmi 13 Pro Plus оиди ҳам протсессор, ҳам бистри зарядка, ҳам экран ва ҳам оиди дар ол кор кардан беҳтару хубтар мебошад. Ҳамчунин Redmi 13 Pro ам бад нест, лекин фарқша уже вибриш дар дасти шумо. Фарқша гуфтем бародар азиз. Оиди нархошон гуфта мегзарем. 13 Pro Plus нархи имрӯзаш 10 март 29990 рублай ва Redmi 13 Pro нархи имрӯзаш 21990 рублай. ин телефонҳо бародар азиз дар оянда мумкин боз ҳам арзон шавад. Агар видеоаш шумо баъди якчанд моҳ ё баъди якчанд сол диден, ана хулосатона сразу набуре WhatsApp-да менависе, номерҳо дар рӯи экран ҷойгир мешаванд. Авиакасса ҳам дорем, билетҳо бо нархҳои дастрас мешавад. Дар номерое ки дар рӯи экран ҷойгир шудагиам менависе, нархи ҳамрӯзаша шумо да мегем бародар азиз. Дигар намун телефонҳо ҳам ҳастанд, аммо ҳамаи телефонҳо оригиналай ва шумо метавонед ки дар комментария нависед чӣ телефонҳое мо шумо да фарқиятша гап занем. Дальше шумо да абзорошона ва фарқиятошона гуфта мегзарем. Ҳамчунин вақте шумо магазин мебиёед, мо шумо да метавонем ки ягон телефони хуба мисол савет диҳем, ёрдам диҳем вибр карданда ва характеристикаошо фаҳмонем. биёен адреси метрои Сходинска, торговый центр Оранжевый мир, 4 этаж. Худо нигаҳбон.